салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон нигоҳ кунед, навори имрӯза аст анами намуд курткаҳо барои модарову хоҳаро овардем. Ая усол навор доштем, ё духтарон медонем ки бори усол ҳай, лекин оригиналай, бори тоза турки. Даже эмблемашон маълумай. Чандта ранг дорад духтаро, сангошон украшенашон ҳар намудай. Қариб 5-6 цвет дорад. Тёмно-синий, сиёи паст, сиёи баландтар, фиолетовый. Ҳозир ангоша хулас нишон метиҳем. Размер 48 то 60, размер тоҷики кати бугум. Духтаро нархаш 780 сомонӣ. Нархи донашай оптон гирем бо ячи арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Нагоҳ кунед духтаро, курткаи ғафси хушрӯ. Ҳамани хеле кнопка дорад, ҳам замок дорад. Замоги поёнболо дорад духтаро. Рангошам тёмно-синим чанд намуд меша. Пасту баланд дорад духтаро. Не хеле мех дорад. Капшонам дорад духтарако. Ини фиолетовый духтаро, там тарак рангаш дигархеттар омадагиа телефонда. Пушти ҳамина духтаро бо рангошон меша. Ниҳоз сиёҳай, да пушташ тёмно-синим мешавад. Баклаҷани цвет хилос расветка дорад. То анамиҷара духтаро 780 сомонӣ. Нархи доношона духтаро оптон гирем бо ячи арзон мекунем. Каса конкретни харидорай хоҳиш мекунам духтарако, ҳама одамое ки харидори аниқан ҳам муобинаисан, тарз доставкара пирракада ватсапда мефаҳмонам. Ба духтарако ин намуд сасико бидан бори усолан, лекин качествоашон хушрӯа. Ина фиолетовиам дорад. Нархошон 280 сомон духтаро, размеро 48, 54, 56 аст қариб. Ба духтаро не омадаи 300 сомонӣ. Баёшон остиношон духтаро снимающие. Метонем ки остинша калта када пушен. Баъд ина бе остин снимающий. Остин снимающий нест охир. Нархи иш духтаро 280 сомон. На расветкаш, дута расветка дорад. Дута расветка дорад, ина сиёш будайба. Иам ҳам нархи болои духтаро 280 сомонӣ. ба духтарако ни сета расветка ҳам бори навай духтаро 350 сомонӣ. Сета ранг дора, размерош ҳам хели 48 то 54, 56 пушо мешан. Ин духтаро бори нав омадай. Инҷош ранги шуба бори не. Ранги сиёҳ дора ва ранги бежеви дора духтаро. Иш 450 сомона духтаро, капшон дорай. Хулас борам бори хушрӯай. Касе конкретни харидоре бо отдельни сурат гирифта мепартам да одамое ки харидори аниқан. Ё духтаро бори усолан инам качества хушрӯй ғавсакан каротикан аз он боло. Нархи ё духтаро 300 сомонӣ. То анамҷара 300 сомон. духтаракон ин размеро 46 дора. Нигоҳ кунед, бежеви, бирӯзови, сиёҳ, фиолетовый мешавад ҳамхалин. Коричневый баланд. Нархошон духтаро иёра 190 сомонӣ. Бори гуанжу. Бори гуанжу маънош яки тоза бори мешуштагӣ мепуштагӣ деҳқонӣ. Блесорош духтаро 200 сомонӣ. Шута мепуши ягон чи намешавад. ина духтарако ин намудиш омада якта сиёҳ нишон додам, хушрӯ нишон надодам. Ира хостам айн наздик нишон тиб не хеле остирон шуда вай дорад. Манже дора, бори новинкаҳай. Нархи ё духтаро 750 сомонӣ будай. Бори нави ҳамин мисолаҳай. Качестваш ам хе хушрӯак шута мепуштаги чизай. Ирам духтаро ҳамчунин 750 сомон. Не капшон дорад духтаро. Диден? Ҳамаш капшон дорад. духтаро курткора бинед чиқа бисёрай. Ниёрам ҳамчунин духтаро 750 сомон. Сангошон хушрӯчинои работа духтарако. ина ёам духтаро бори новинкаҳай 250 сомон духтаро. Бирӯза дора, фиолетовый дора, бежеви паст баланд дорад. Диден? ин давҷа дар навор нишон додам сиёш буд. Гуфтам палто борини ҳамои духтаро. размеро ирам хеле 46 то 52 54 пушо размер ҳастай.